Так, Севуш, расскажи о самом лучшем совете, который принес тебе хорошие результаты. با فکرم ای همه دا совети зура меяй ки ты бояд да худат бовар кунӣ, фақат да худат вера в себя, только в себя самого, никого не слушаться. Если у тебя есть какая-то идея или какие-нибудь цели, и они точно не помешают твоему становлению, и ты сам видишь, что в этом и закладывается успех, то нужно всегда двигаться. Мақсад, агар ки ҳамун мақсадое ки ты дори хонагиётон да зарар нарасонад, ты бояд ҳамун кора бикунӣ. Главное, чтобы хонагиё да зарар нарасонад. Рискай чизе ҳаста. Махфӣ набоша, если не секрет, кто вам этот совет дал? И совет ама худам ёд гирифтам вақте ки ами репа нав чӣ кадаиста будам, изучат доштам. Бисёриё эксперт будан мешава бигем дар ин соҳа, мегуфтанд ки не, ты до планеты хити, ты до дунёи хити, вот кто рулит в рэпе, вот они хорошие, вот у них все получится, а у тебя никогда не выйдет ничего. Они мне так говорили, бывало, что они оказывались правы. Май агон баттл доштам, чӣ доштам, мегуфтанд ки намешай, ман намешидам. Ҳамун ҷодама бой медодум, ки мақсад ҳачқадар номуваффақ мешидам. Як мо депрессия мерафтум, фикр мекардам, чӣ мекардам, ки бо далиш ҳам кор ма давом додам мегирифтам. Ва имрӯз ман метавонам ҳамун ченаи худам дар раҳмат бугам, ки ман фақат дар худам бовар кардам. Я никого не слушался. Бисёри баъд одамон против буданд, ки ман Значит, одам бояд худашро бовар кунам, хе? Да. Так, если бы не музыка, агар ами музыка намешид, рэп намешид, чем бы ты занимался? Ман худам озираш да я ҳунар дорум, мошинаро пленка мезанам, автовинил, детейлинг, тюнинг. Кор кардагием, значит? Ман дар Москва кор кардагием. Якумин кори шумо чӣ буд? В общем, первая работа, чем вы занимались? Якум сумтон айки ҷой ифтагем? Ман якум чӣ будам? Шогирд устои мошин. Шогирдӣ да меистодум, моторист, моторда. Мотора фақат мешуштум, бензин қатъи чӣ мекардам. Вақто ака ҳичра намефаҳмам, то ҳозира дар ёдам нест ягон чӣ корум. Баъд бармен будам. Баъд уже ҳамун якум суме ки гирифтагием, ай барменӣ гирифтагием ҳастам. 15 сола будам, синфи Н. Смотрите, я Савол Гига. Акай Савол не стою, лично мада интересная, это лично мне интересно. Смотрите, как вы представляете свой пик популярности. Например, как я знаю, немногие рэперы то Хамируза Масад в концерт додаган в Москве. Пик карьеры Хамиай или еще дальше, вы думаете, лучше будет? Самый вот пик популярности, как ты себе представляешь? Я думаю, что маоли 10% хитма нишон надодам. Ман фикр мекунам ки ман ҳозир 10% уера ки метавонам ба даст биёрам, ба даст наовардам. Барои ҳамин дилу май худам пурай касе чизе мега, ман аҳамиятам наметиҳам. Риск меган кадесине ки ман ба фикри ман ки риск накардистам, ман ба фикри худам ки қадам мондистам просто. Ба фикри ман риск, одаме ки риск мекуна, добивается большего. Одаме ки бетарса, тарсида риск накунӣ. Мо набояд худмон планка бимонем. Чӣ характер меги ку пиктона да ки ҷо мебинӣ. Чанд қае ки бисёр меҳнат кардӣ, чанд қае ки бисёр ами тамоми ҳастита дар ҳамин чиз мондӣ, ҳамон қадар ту бисёртар мегирӣ, ҳамон қадар пики ту баландтар мешавад. Мебинем, меҳнат мекунем, камтар мезанем, мебинем чӣ мешавад. Ай ҳама плюси калонтона
چی گفته فکر میکنین؟ в чем заключается у вас با فکر شما همه دا پلوس کلونتون چیه؟ кудак хираем. Плюс. Это огромный мой плюс, ки ма занудаем. Ма ягон кор агар ки кадани бишам, любой раҳгузара метавонам маҷбур кунам ки ёрдамам бикуна. Любой одами ки кори мара буд мекуна, ма амуро маҷбур мекунам ки максимум мара буд куна, чтобы максимально ба хости дили худам бикунам. И феъли барои дигарора ин чиз безебай не ки барои мара ин чиз наоборот зурай, барое ки охир да омадам, аммо одамо хучона мегӯянд ки молодец ки там қадар мақсад шумру мекунӣ хитаву не ки ҳамун чизи мехостагӣ там мегирӣ. Плюсай барои одним словом, если сказать, целеустремлённый, камтарак культурный кадафамоны. Смотри, еще один вопрос. Есть ли у вас вредные привычки? Только мақсад курю. Ясно. Курю. Это плохо. Накне. Умма. Саломатира бисёр айда зурагӣ мебиштем чиз. хай саломатитон агар эҳтиёт кунен, еще агар 10% набошай кор, значит впереди еще много-много у вас испытаний в жизни, много работы, поэтому берегите свое здоровье, бросаем курить. Севуш, соли 2017 якум бор Москва кор кунӣ омада будем, хе? Вот. Омаден кор карден, обратно рафтен, дуюм бор вот омадан да вақти уже определенная аудитория, мухлис дорен, уже популярность дорен. Чӣ хел ощущение? Ма рости гап чӣ нестай, дуюм бори омаданам нест, якум бор 2017 омадагим. Я се моҳ шогирдӣ истодагим, ҳамин устогида плёнка мошинора мезадам, гуфтам. Баъд чӣ рафтагим баъди вай? Обратно душанбе рафтагим, Турция рафтам. Турциядан рафтам, ҳамин кор макардани шидам ки нашид, бо обратно Москва омадам, бо як соли дига кор. Обшид 2.5 сол где-то ҳамҷода кор кардагим Москвада. Не ки вақте ки идофа омадам, бегӯм худам да худам як-якиам хеле шукронаи Аллоҳ ки ман ина 2.5 сол пеш омадагӣ будам. Вақтоеш мешид ки заказои ҳамин мошин бисёр мешид. Мисол 2 сутка хол накарда кор мекардӣ. Ака утра маҷбур намекардам ин кор. Просто сум бисёртар кор кунам, мошин бисёртар қабул кунам, буд кунам, роӣ кунам гуфта 2 рӯз 3 рӯз хол намекардем. Неки ҳозир ман шукронаи Аллоҳ ина кор накардастам, ман просто чизи дӯстдоштаи хидмат кардастам. Ҳаминам кора як барои мара ман текст менависам, чӣ менависам, неки ман ира бисёртар ҳамчу чӣ барои хидмат старатсам мекунам, қабул кунам, как вазифаем ки ҳамин ҳаёттан нафаҳмидӣ. Ман бояд ҳамин кора, ман бояд бинависам, ман бояд придумывать кунам, бояд фикр кунам, эҷод кунам ва дигарода нишон дидам. Ва ҳозир ман шукронаи Аллоҳ мегӯям ки то ҳамин ҷара омадам. То ҳамин дараҷаеро просто омадам ки ман дар Москваем, ман дар кор ягон хел ниёз надорам. Хёл мекунам, яке аз хушбахттарин одам шумо. Знаете почему? Потому что высокооплачиваемое хобби мегӯянд, агар дошта бошӣ, корот агар хоббит бошад, символи барои хоббит, агар сум кор кунӣ, и яке аз ҳамада чизи зур ҳамиай ба фикри ман. Чӣ хеле ки нами чизора мисол футболистора ина ман тамошо мекунам, кайф мекунам, мегӯям прикинь футбол бозӣ мекунанд, сум кор мекунанд. Хай ка ҷабо ҳастай хеле моментое ки тренировка исус. Хай морам дорем ку хеле моментое ки берин ай кадр мемона. Ягон кас намефаҳма мақсад, ягон кас намедона чӣ хеле қиниёра мегзаронем. Не ки беушам чӣ хел фаҳмам то. Зато марам кори дӯстдоштама кардастам, марам ягон чи даход дидастам. хай ами Москва дар берун мебироем прогулка мекунем. Ҳастанд тоҷикое ки мебинанд, мешиносанд. ҳамон хеле шидаге ситуация, например. Ака хеле чӣ бори қабул накунен мақсад ки чӣ? Неки ягон рӯзе нашидагие ки ягон кас наёяд нагам, ягон абабару нагзара нагакам. Сиван салом алейкум сурат чӣ? Вы можете это как личную победу записать. Конечно, ман вообще чизе ожида надоштам. Боиси фахрай ба фикри ман. Да, мегӣ ки ҳамун душанбе доред. Севуш, як саволи бигем слишком личный. Кай охирон бор гирия кардаген и барои чӣ? Сабаби гирия?
خیلی گیرم هر خیلی میشه و آخر ساندی را گیرم میکنه چی Вот гиря в общем. Сабаби гиря кадан-то никай охирон бор гиря кадаги. خب دارید می‌دارم آخرین وقتا گیرم вообще دارید نیست چی بدونی که короче همین با نزدیکی день рождения бачам буд чанд канал давдумаш чанд канал давдумаш онҷо дорад амволи гирамон баъд концерт да саҳна давдум хонда садан ту давар ту хит када ҳеч ка нафаҳмид яке вақте ҳама хондаи савдан хеле хитмаи лақаби нурмоскадам тамом ина дигар доред нест. Значит, последний гириаотон, последний оби дидаотон фақат айхирсанде буд. Беҳтарин хатогие ки ай ҳамада хатогии калоне ки дар ҳаётон кадаги ма ози кофтаистам специально шумора ма ягон хатогиро тида мегум ки што гӯи хайр чизе ки дар пеши камера гуфта мешава мақсад слишком бад личный набоша нами хатогие ки мехостен агар вақт қафо гарда исправить кунем мақсад агар ки вақт қафо мерафт ма гуфтагӣ мерафт бисёр ҷода гуфтагим хондан ма сахтар меқабидам хондан в смысле университет донишгоҳ ман ҳамин кора ба фикр мекардам теда ту ҳоли нав таваллуд шудагӣ бисёр впереди успеҳ мекунед бойчиро манам успеҳ мекунам иншоаллоҳ нақшаомда ҳастае ки чӣ кунам бисёр аввал поступат кунам дарши давом кунам диплом бояд бигирам намедонам барои чӣ бояд як диплом бигирам так севош то ҳамин рӯза ягон орзуи нами калонтони ба ҷо шудагия иҷро шудагия мақсад бисёр чизо амалӣ кадаги конечно ма хай ту мара якум рӯзе ки ман авлод медиа омадагӣ будам дидагӣ буди помниш трекҳои тайёркардагира чизое ки ҳози мақсад дигарро гӯш доранд ман ҳамун чен да дастам тайёр буд ва мешистем дар канали ман 2000 просмотр мегирифт 3000 просмотр мегирифт чӣ хеле хирсанӣ мекардем якумин клипи зебошон профессиональный клипе ки съёмка кардагиянд ма у эмоциёра ҳаёту намебарорам дубора хеле эмоция с Иваном у меня было когда рӯзи концерт дар душанбе ман хетинда буд вақто ман намедонам чӣ ба ма клип каждый ҳамин победашона хиёл мекунам ай ма ҳай ҳамун чизо чени ҳамин одам хурсанд мешавам любой вақти знач мунда будагия ба ҳамуҷадам худат ам вақти чизда медиди чӣ хеле буд просмотро ба яке клипа чӣ даводав када буд бекстейҷ съёмка карда дасташ чӣ ҳам актрисай ҳам режиссёрай ҳам сценарийра катӣ нависдагия ҳам да дасташ як камераи дигара гирифтагия бекстейҷ съёмка дорад димон гап зада рафта истам хеле ба вақте ки клип мебирояд дар 2-3 моҳ таи миллион да мерава мо бовар кунем вообще ажидат кардагӣ нестем барои ҳамин вақт ту мара мегӣ ки ягон орзуи чӣ хаямия ёхи представить куд ту миллиони медони чӣ вау ма вақте ки чанд ка гуфтагӣ будем просмотр мегирад мо каждый 5-10 ҳазор да инам хеле мешитем дар болои телефон дар ядам ҳаста хеле мекунам чизе ки ҳозир случается с вами это вы все заслуживаете вы заслуживаете еще больше конечно но инаму я говорю как человек который все это видел ба чашми худи май пеши чӣ хемо азоб кашидагӣ буданд сиёвуш бисёр пастӣ баландӣ ҳар хел рӯзо буд хайр дар зиндагӣ ҳар як чизе мешава намешава ҳама чӣ ба фоидаи худмона мадина худат медонӣ тем более ки бо вақти ҳамин творчество дарӣ творческий одами як плюсае ки ягон момент депрессия дабра ё ки ягон кас зикр куна ягон чиз зикр куна ту метавонӣ вихода дар чӣ биёвӣ дар навистанат дар ҳамин эҷодиёти худат дар фикр мекунӣ ҳамун чизоро мегирӣ кофия мебандӣ менависӣ баъд меравӣ мехониш бо ҳамун чиз тида фоида меёрад тида диққати мардума меёрад тида внимание меёрад
با قدر آدم دستگیریت میکنه دیگه او زیقی تمایل دود میبره میگی значит میگی ما چیز را میتونم که مرا قدر آدم айдум рафтеста. И савола мада бисёр додагиян, чтобы я у вас спросила, интересоваться кадагиян бисёри вақт. И ба фикрум шумо дам ҳамин савола бисёр метан. Шумо аксарият вақт сурудотон мақсад репои ошиқӣ мехонед. И ай ҳаёти хитон мегирен или гонҷо чем вдохновляетесь в общем? Инами чӣ меган илҳом ҳайкиҷо мегирен? خب ببینم من خب میکنم تو ماده بگو پروستا نه تو مرا اینم قدر وقت میشناسی که جای رفتگیم آخرین وقتا همه جا قطعی تو بودم اینه تو خودت بگو با گفت تو ویدومونیه یا که پروستا بشه پروستا تو فکری خطاب بگو با ما جواب میتین هستند моментои ки ман гӯш мекунам дар ёдум мезанам мақсад то что вы пережили айсартон баъзи ситуатсияҳои гузаштагӣ ман ҳаст истиковка баъзиша ман намедонам мақсад даже барои ман сирай даже для меня загадка анаму любой одам чизеро ки переживад мекунад ба фикри ман ки фақат ҳамуро метавона нависта ҳаста одамое ки история менависанд чӣ менависанд ман история навистан зур хидма ҳисоб намекунам не ки дар бораи худам ҳама вақт метавонам нависта дар бораи худам нависта метавонам ягон кас дигар дар текст нависта метавонам хидма дар ҷои ӯ мондаву фикри ӯра када метавонам бинависам не ки чизе ки то имрӯза хондам фикр мекунам ки ҳамаша сарам гузаштагие ҳамаша сарам гузаштагие но воймарам ҳастай войма любой поэт мекунад войма намеган ираву ира ранги илова меган илова кадан та ҳамун гапа я хеле мегӯ ки боли красочный шава боли мардум дар ҳамун гап фаҳмотар шава ё ки қабул карданаш осонтар шава мардум дар но общий ҳамаша бигирем ти худат мара хушрӯ мешиносӣ ҳамаша Агане, если это саргузашти хитона, я вам и завидую, что у вас столько вдохновения, мақсад столько всего в жизни происходит, и соболезную, потому что ука чизеки мақсад шумо мехонен агар ҳамаи чиз мамадар дод. Мақсад ука да чиз гузашта боша. Смотри. Ман мегум ку ма дар ҳамин чиз плюси хитма мебинам ки вай чизеро ки ман сарам гузарондагӣ ман ваёра навистагим на ҳозир бин ман наменависам ҳозир уже камтарак дам гирифтаистаму хондан дар омадагим баъди ҳамин зиқиёф сорано я вақташ меояд ки вақте хуш мешава движения мефурата ҷунбидан мефурата ягон чизи нав кадан мефурата ту уже текстота дори тайёран ту ора таҳти дилат навистагӣ ту мераи ваёра мехонию ҳамроҳи ҳамун текстҳои навистагӣ ҳаракат кадан мегирӣ плюсаш ҳамида ки моменти зиқит берушам мегзара хирсандид меояд не ки ҳамун зиқита ту дар вақтҳои хирсандид барои фоидаи худат истифода мебарӣ зура ҳамин реперира ҳамин қадарша нағз мебинам ай ҳамада бисёр ки ман чизе менависам наменависам зиқм хирсандам фарқиш нест ман медонам ки ҳамин чиз метавонам мада фоида биёрам ва ман пушаймон нестам ки дардои дил ма холӣ мекунам Так, охирон савол ма даиҷа метимози мефурам пагулка кунем ягонҷо бремали пагулка када ба суҳбат мекунем охирон савол чӣ бигӯ даш охирон савол ма ина Москва омадан ай ҳамин концерт шумо что вы ожидаете от этого концерта то что в Москве пройдет рости гап бисёриҳо мада гуфтанд ки рискае фаҳмиди ҳамин концерт именно масъалаи маблағ шуда масъалаи чӣ шуда маблағ шудан вазъияти мардум хай бисёр буд сабабое ки ман метавонистам амора гуфти гапҳо фикр карда наём не ки чӣ хеле ки ман худам гуфтам я феъли ҳаром дорум ягон чиз да бовар кунам ку ба хилам чиюм хираюм ҳамин мерам да то охира мерам ва ҳаминҷадам раҳмат акаи далерда ба баянс продакшн вақте ки қатишон ҳамсӯҳбат шидум нашода би концерт ҳамсӯҳбат шидум бинам хе условиёма гуфтум гуфт тамом чанд қапас гузашт вохӯрдаем гуфт нимхелим акаи берӯз буд барон акаи далер гуфтам хеле условия мегум та брай на пага рафтем
прикинь. Ман ҳоли ин хел истодагӣ. Пага ма гуфт билет дорум, қатӣ мебарам. Соати дета на ки қатӣ мон буд. Оператори якае ки далершон Баха Замонов шоҳидаи худаш ки дета соат 6 бегонӣ буд. Чун мара хеле ами гапа гуфт. Ман гуфтам хай майли акаҷон шумо бинен ку. Рафт, ман фикр кунӣ рафтам да парикмахерскум зан ами сарма пас кеста ака ислом бар ака мужика сарма пас кеста якам хеле занго мезанам мега гапза мега ва бо медонам ки хай ака далера ҳам бояд фикр мара хе занг мезад гуфт чӣ фикр кардӣ? Ман гуфтам шумо аниқ мерен? Гуфт о. Гуфтам мара мебарем? Гуфт о. Биё рафтем концертамон. Пага гуфт уже мерем Москва. Истодум биё гуфтам загранта сурат бигир рӯи ки гуфт хонагира занг задам гуфтам я бур загранма сурат бигирем рӯи кунем амра проверка кунам сурат гирифта рӯи када рӯиш кардам ҷош дагири билет нарӯиш кард рафтум хона соати шахай саода бурай концерте баъд заадноя бура мегунтадам асад рафтум хона хонагиёрам очамам кахай золи кадистам чӣ кадистам хеле дилёбӣ дорум мончаҷон хам хеле дуруст пас ден ражден дора 18 мо бояд уже меомадем 17 ма фаҳмидем ки ма бояд Москва да бошам казоли кардам чӣ кардам кай гонорар ма бировардам да дасташ додум чтобы контракт бо хеле осонтар шавад ва гаштам гуфтам очаҷон ман мерам гуфт ки ҷо гуфтам мерам Москва концерт ту шӯхӣ дорӣ чӣ қачка ки хайка гап задем гуфтам хай ман бояд барам ман бояд риск кунам бояд як кор кунам ягон ҳаракатое бикунам ки даҷом набестам кори май фаъолияти май ман наметавонам мақсад да иҷа бестам фақат ман мепӯшам барам камтарак концерт кунам су пешравӣ кунам ягон чизи нав ба худман ёд мегирам мефаҳмам гуфтам ки ама чамам гуфт хай вазифатаи гуфт ман тра мефаҳмам гуфт бра гуфт ҳамаш мешава бра давом дод баъд вай уже рафтам бо мамшон қатем фага омам ту азиза дидам и пагаш қати саҳараш қати мада занг задам ки хе биё ман ҳоли ҷуром да успед накардам занг чи ту азиза рафтам дидам айзикҷон рафтем дидем шунем акама чӣ меги ягон гап дорӣ вот это поворот баъд ина омадам ака ана баъди концертам мондам баъд уже сар шид фаҳмиди переживания волнения ки ин мақсад хай ман уже да ҳамин ҷоем концерта сар додем ман намегум ки фикр мекунам ки ҳеҷ ка намеояд не ман хеле намешавад садаки хеле слишком баъд хитма нағзам набинам агар лекин фикр мекунам ки ҳастам бачакое ки менависам бисёри баъд менависам ака Москвада концерт менавистам мақсад хай навз баъди омаданам уже дидам ки спроси мардумам соза мардумам хушрӯ қабул кардистай ҳар рӯз ганда спрос бурай айтани спроси шумо ман азоб мекашам шабои дароз кор кардам магарам уже кор кунадина чи номерои чи да дасти я просто концерта барои билета занг задан дина зангам задай эка мега илтимос мега якор ки телефон айдаст ба бигира мегум чиба мега ҳамиқа занг задастам мега во духтаро занг мезананд ҳазор раҳмат барои ҳам хеле интерестон барои мара тоқа намондантон барое ки агар ки хеле намешид мумкин ман то рӯзи концерта мемурдум ан фикра ки чӣ хел мегзарад чӣ хел мешавад лек шукронаи аллоҳ да пеш ман мебинам чанд та зангош мезанам интерес мекунам бо ради прикола мегирам ай дасташ телефона худам гап мезанам қати мухлисон мегум биёем ждатон мекунам ҳатман 15 октябр биёем асаки хол фикр мекунам ки як рӯзи фаромӯшнашаванда барое ки ман чизои нав бисёри бад дорам чизоеро ки оле ҳеҷ када нишон надодам бисёри бад дорам ва ман мехоҳам ки имина шумо да нишон диҳем хулоси гап сиёвуш ман лично айнами худам мегум умедворам ки чизе ки мо ждать кардастем аяви концерт то что мы ожидаем от этого концерта еще более зудтар мегзара ҳамаш иншалло у вас еще публикатон аудиториятон 2 баробар 3 баробар насиб калон мешава я вам лично желаю удачи мода бартонем ҳама вақт
Азор Раман. Поэтому терпение, удачи, только вперед, не оглядывайтесь назад, набирайте сил, берегите здоровья. Пошли гулять. Так, Сёвуш, Да. что кто-то абсолютно одами хушбахт искнен, чансу дар корайтона ямухта. Барои одами хушбахт ма искадан мадад Сери пери боша. мада сум дар кор нест. Барои чиза ба фикр. Ҳама да сум дар кор. Чё шумо да сум дар кор? Не, барои именно хушбахт будан мада да я моҳ сум дар кор нест. Бехан. Хушбахт одам метона Бефикр. фикр одами боям фикр дора, одами камбағалам Не, фикр. мақсад дилтон пир боша ки гишна нестен хонангиё. Ай гишна просто ту мара бугу ки чанд моҳ ами чанд сомон ма да я моҳ сарф мекунам бе проблема. Ам хели Хай, ина вопрос ҳай сар карда. Я рӯз я моҳда чанд сум расход мекунед? я моҳда чанд сум расход мекунам? Так 10,000 суми, так 5,000 суми армоа хона. Хай ками камуш ами 10,000 сомон ма расход дорам. И хона да тоқа, хидмда не. Тоқа хона. Хай хона тай зура ки намёвему просто барои зиндагӣ мерасам басам. о шукронаи Аллоҳу зирашда. Барои ки ма хидмда агар ки бигирем ма бисёртари да ходма да хидм да клипом сарф мекунам брат. Да хидмат медонӣ ки ма 3-4 та клип дорам ки оли набировардамшон, расходошон акадам, да ходошон оли нагирифтам. Оли баъд мебинем хаяки чӣ хеле мешава. Ятш да хитиуна та ҳозира оли охирша сёнка накадем ку безору мекунӣ ҳар рӯз. Ака ҳам клипта як чиз зур сёнка кадем мегӯй ту. Ма боз кадагим то охирша сёнка кадаги нестем то ҳола. Я савол матлаб саволи шипитилне ай. Медонам як гала чихе бигем фанатка дорен. Як гала фанат. Менависанд. Шинос шуданиян аксарият вақтон шинос мешаванд ки духтарако ё духтаро худшон шинос мешаванд ки шумо. Рост шабгум ма охирон вақто да ёдум нест кай хидм духтара наистагим. И хеле мақсад чизи катагӣ нест просто ҳозир ту медонӣ ки вақти ҳамин чиза ман надорам. Ман фақат ҳамаи вақт ма да ҳамин творчествам сарф кардастам. Духтарако хай хучон менависам духтаракои хушрӯ. Ма гуфти гапҳои вниманияи духтар ба фикри ман ки камӣ надорум. И фахр нест, просто камӣ надорум ва хидмам оли ягон духтар кати шинос шиданда ниёзам надорум. Муҳтоҷи ягон касам нестам. Чанд сол бо мақсад бигем халастак мегардем, если махфӣ набошад? Ягон каса биёвум, ягон каса ба чени дилум майли буд. Идоф мегум ки чӣ кунам? Хидм барои чӣ хидм ами ҳозиро шинос намешавам қати духтаро? Барои ки мумкин репер гуфта барои реп сусу шинос шавам қатим. Ана вақте ки ман мехоҳам идоф хидм медонӣ хай историяи мара, чизи мара, саргузашти мара ма уқа бисёр нақл намекунам дар бораи чизи ягон кас да. Не ки ман мехоҳам ки идоф бачаам худаш интихоб куна ягон каса. Гӯя ки бачаам ман намира ояндаи ту мебинем намира ма медонам ки қати ҳамин одам тамоми умр та мебинӣ. Ма ба ҳамун гапи очам мекунам. Ба гапи барои ки хай бечора чӣ гапе ман мегӯм ҳамун гапи мара мекуна очам. Ман мехоҳам ки именно ҳамин масъалада идоф очам уже решение бигира. бисёр фикр кардем дар бораи темаи очатон чӣ кардем? Ман кати очашон шиносам. Одам яке аз одамони чӣ хеле меган нуронӣ меган ман тоҷикиро худ намедонам қабл. Ба фикри ман хеле меган яке аз одамони нуроние ки ман дар ҳаётим дидагим беҳтарин одам. Ба фикри ман пример для подражания меган ку да чего поддержка мекунанд, мара любое время как духтаршон қабул мекунанд, так как мо как акаву хоҳарем. Баъд очам Мадинара ганда назбудина ганда ҳам қа нағзиш мебинам медонам ки мара пастайна ғам мета барои ҳамин очам нағзиш мебинам. Сиёвуш бабай минусои одами публичныйра да чӣ мебинем? Публичный одам будана минусош. Як гап аст ку личное пространство. Медонӣ чие? Мақсад вақте ки ту ки ҷой мераи ягон чашми ягон одам да ту меғалта беушам, диққати ягон каса ҳис мекунӣ ва ту озод рай гашта наметонӣ. Ин чиза бисёриҳо ба фикрам ҳис кардагиянд. Озод рай гашта наметонӣ, гап зада наметонӣ, барои ки
фикри ура мекунӣ ки эмара нигоҳ доран эмара чӣ кадестиян чӣ меган чӣ фикр доран ҳамин чиз ҳаста баъд бисёриҳо ягон ҷода шиштагӣ бошӣ агар ки ая ҷиҳат зурай мақсад меоянд қатъи сурат ё ки чахчах мекунад хирсанд мешавад хеле дачво хирсанд мешавад не ки яхе вақтоиш бо мешавад ки вақтои нодаркорида ягон кас пайдо мешавад меояд настроенита вайрон мекунад мақсад просто барое ки ту инем хеле фалони одами ту реперит чӣ мешавад ҳар хел мешавад дар ҳаёт мо уже ҳамин чиз роҳ дарафта майда ёд гирифтестем мора ёд надодагиам ки мо нахондаем ки и хеле поведение кардан дар корай и хеле кардан дар корай мо намедонем мо нав ёд гирифтестем ҳичка намедона дар оянда чӣ мешавад рост мегӯ ҳичка намедона дар оянда чӣ мешавад хай агар ватани азизамон тоҷикистон намеба дар кадом давлат зиндагӣ кардан мехостем ҳозираш дар тоҷикистон дар ҷои зура барои зиндагира ма намедонам барое ки ҳамаи чиш дастур меяд транспортшам ҷои дар кори наздикаи москва дар ина хитмо барои я сёмка ина рост шаб меброирем я таксида мешини 1.5 соат иҷа мерай бо 1 соати дигар ин иҷаш мерай бо 1 соат дигар у ҷаш мерай ма дар 1 соат ай душанбе мерам қирған ҷуръома мебинам бо миём 1 соати дигар дар мақсад уҷада раҳи неми ай шаҳр ба ин шаҳра соатаки нигоҳ мекунӣ ку меги дури бада иҷада боша просто неми ягон ҷои даркорӣ рафтан як пробкаш да меғалти ку 1.5 соат мери дикомфорт не душанбе зура дар ин масъала барои ман тоҷикистони хидмат хайр мумкин оли ягон сумдор шидем чӣ шидем баъд уже хеле гуфти гапҳо битонем ягон шаҳрҳои дигар дар ягон хонаҳои хеле центр да бигирем ҷои дастур бида чида баъд мумкин ҳозираш да не ҳозираш да ма ами реперим қатъи баса тоҷикистони хидмат ҳам хай гуфтаи ман ватан ёд кардам перебью один фокус покажет снимай один фокус покажет давай давай я его знаю он фокусник короче смотри выбери любую карту не дотронуться или просто взять прям взять да запомнить а можете вы стоп сказать я буду вот так кликать давай. в любой момент стоп, стоп только не залипай хорошо. на карту я реально скажу стоп давай скажу стоп брось сюда карту смотри вот ее примерно в центр вот так я даже перетасую как в американских фильмах вот такой тасовки может быть видели могу как-то вот так перетасовать давайте покажите что все честно сверху вроде бы нету да ну да а снизу вроде тоже нету нет можешь просто щелкнуть вот так должно сработать мне кажется по щелчку она сверху смотри вот медленно Джокер вот так в центр щелкни пальцами и подними верхнюю опять Джокер все по щелчку работает ладно давай последний раз попробуем смотри. Мне знаешь что интересно я тебе не говорил что у меня Джокер как ты понял что у меня Джокер смотри последний раз просто внимательно следи за Джокером смотри вот сюда я убираю эту карту задвинь до конца в центр так до конца да, задвигаю смотри здесь нету здесь нету я щелкаю она во рту он меня также удивил масалан бисёриҳо медонанд ки шумо дар авлод медиа кор мекардем кор мекунем дальше мақсад раньш бисёртар буд рафтоомад този камтар сега отдельно вы начали работать как я заметила как отреагировал барон на то что у вас концерт в Москве тоже ма где-то ним сол пеш акай берус қат я суҳбат кардаги будем ма я несшидаги будум ним сол пешам не 1 сол пеш худат медонӣ баъди ҳамин семейни чизом дур шидаги будум ай ҳама я то қаявлуд медия не ай ҳама худум фақат ҳамин худум тоқа мегаштим текст сӯсе баъд ҳамин як рӯз акай берус файрод кард қатъи шиштем гуфт чӣ ба намеоӣ гуфт чӣ ба гуфт ам хеле шидӣ ма гуфтам ака камтара гози вақти дигар каса фикр кардан надорум дигар чизоро фикр кардан надорум барои ҳамин гуфтам ман оз ягон фоидаатон намерасонам фақат зарар фақат нами меишинам расходи зиёдӣ даам хона да қатитон чӣ дар корай гуфтам биё ма камтарак ба худам биём бо обратно миём гуфт тамом
با هم خیلی периодически я ҳафтада 2 ҳафтада я бор мерафтум қатишон во мехӯрдум чӣ мекардем хай нормально ягон идея мешава ягон чӣ дар коршон мешава манам стараться мекунам ки сами хидмат гузорум оиди творчествои авлод медиарам ягон чӣ агар ки ягон идея дошта бошум мерам тайёр мекунам метиюм ки мақсад бидонам ки ман қатишонум барое ки то ҳозира мара дастгирӣ мекунам охирон бор пеш вақте ки акаи берӯз дубай рафт ман гуфтум акаи берӯз мада гуфтум бо вақт дар кора гуфтум мада як 2 моҳи дига мада буте ки ман хидмат якбора мустаҳкам кунам фикри хидмат кунам камтара гуфтум дуртар мешавам акаи шумо не ки бидонем ки ман қатишонам ман любое время дар ихтиёри шумоям барое ки акаи берӯз я одаме ҳаста ки ман айвай нераку нашнидам райни ки меги ки не гуфта наметавонам одам любое время любое положение да то бачама роддомгирӣ да рафтагия гирифтагия то любое время дастгирӣ зодрӯзаш да мақсад мегӯм там хеле меброрад мақсад ки додарҷон и ака гап да сум нест гап да чӣ нест именно поступкое ки вақти дар корида ҳамон одам одамгариша нишон метиҳад ман барои ҳамин феълш дӯсташ медорам ва вақте ки ҳамин гапа гуфтумша гуфт тамом бира гуфт як коре кун ки мақсад ма гардитса кунам да бикӯ фақат кае мегумша ки ака ма фурак хидм хеле кунам мега бира бикӯ мега мотиватсия метиҳад ҳамин охирон боришда вақте ки гуфтум ки ака ман мерам баъде ки ай дубай омадак пеш рафтум гуфт чӣ кор кардӣ гуфтум хеле проектҳо тайёр кардагим барои хидмат бояд амиёра бирорум клип кунам баъд желанияи консерт дорум гуфт тамом гуфт қати акай далер гап зад нашуд консерт ва баянс қати рӯбарумон кард ма акай далер қати гап задаги бидумоне ки уқай хеле ясни набуд акай берӯз ардмона рӯбарӯ кард гуфт ина ин бачаака гуфт консерт агар ки бурданиш боши ам хеле условиёш агар ки иҷро кунӣ ина дар ихтиёри ту ма туда амонат меспорумша ба акай далер фикр кард урам розӣ шид условиёмона гап задем бешава бигӯем ки акай берӯз мара ҳамчун амонат дар акай далер мондагия исроим кардагия ки ман озӣ пешравӣ кунам ман ҳолиам ҳамун авлод медиа ҳамун чӣ хеле ки бисёриҳо да намефораку додари баром бидани ман акама чикор кунам чӣ бигӯм ина шумо да ман мақсад значит барон не только чӣ кардагия фаҳмида реаксияи хуб додагия балки саҳми как причастен омадани шумо да причастен хай ӯ повод барои бисёриҳо мегӯянд ки барон туда бешӯхӣ мегӯянд бахилит мекунад пешравии тира намехоҳад ӯ агар ки пешравии мара намехост дар каналаш қадар чизои ман намебиромаданд қати ман трек намебировард ӯ қадару баъд ҳам агар ки намехост мара ӯ қадар мотиватсия ӯ қадар талчок намедод ӯ қадар рекламам намекард ки ман ай ҳамада рекламаи бақуввата дар тоҷикистон ман дорум барое ки ай ҳамада одамое ки аудитория калон доранд дар тоҷикистон ҳамоан ва рекламаи ман ай ҳамоай гуфти гапҳо барои ҳамин ирам барои мара плюси калонай азор ҳамад акай берӯз барои ан қадар дастгириёт иншоаллоҳ хай ба якдигар бо гуфти гапҳо фоидаи худона мерасонем охирон савол батл ждат кина ягон кас аз шумо мухлисотон не тоҷикӣ не агар ки ягон кас ҳамин россияда ягон рус боша ё ягон дигар миллат боша ӯ русӣ бифораша ягон кас агар ки организоват кардан бихоҳад пожалуйста ман мебиром айноми тоҷикистон батл ба забони русӣ тоҷикӣ намекунем дига хорошо так раҳмати калон за то что ответили на наши вопросы желаю вам удачи ман рӯзи консерт ҳамҷо даем иншаллоҳ умедворам ки нағз мегзара ҳамаш бародаро ина ман омадам ай хеле душанбе ай 2000 просмотр ака ҳоли аммо то ӯ болои болоора нарафтаем не ки ҳамин қадараш дам шукронаи аллоҳ ки ман ина 15 октябр консерт дорум ва ман ҳамаи шуморо интизор мешавам ман ҳамуҷада ман мефаҳмам ки то куҷора ман омадагиам ва бо то куҷора рафтан метавонам ҳамаи ин чиз рӯзи 15 маълум мешавад ва ин чиз ай шумо вобастае ҳамаи чиз дар дасти шумоай барои ҳамин мо шуморо интизорем
15 октябр клуб чи Асаки холл, метро, текстильщики, улица Юнус Ленинцев 12. 15 октябрь, соат 19:00. Мы вас ждем. Бо даже удивительно кнум номерой ки ина занг мезанем барои билета 8968 95 инам хеле бизанен ёки да инстаграм страницаи Babayan's Production бинависен бо я бор дига ногуфта намунум ҳазор рамад да Babayan's Production ки концерти моро ба кала гирифтам ва организоват кардам. Иншоалло ки пушаймон намешавам ва ин ҳамкории мо ягона ҳамкории мо намешавад бо дальше бо ягон чизи нав ба нав қадам мегирем дар ин тарафоқатшон. Так. Дар амони худо бошед. Ба ҳамин интервюи амирӯзаи мо тамом. Раҳматҳои калони абори дига акай севуш.